шахсонеро ки хинак задагиҳои воспаление доранд ё ин ки простатит доранд, хурдсол бошен агар шаб пешоб мекунен ва калонсолҳо зуд пешобкунӣ меравену хинак задагиҳои занг бизанен. ассалому алайкум муҳоҷирони азизу муҳтараме ки дур аз ватан ҳастен, кору фаъолият мекунен. як хабара барои шумо мехостум бирасонам. хабар барои муҳоҷиро ва касоне ки патент мекунанд дахл дорад. хабари нав барои ҳамаи мо шумо расонида мешавад ки баъд аз соли нав 7 январ таъкид карда мешавад ки ва имзо карда мешавад ки барои муҳоҷирон. видеоро то охирон пайраҳагирӣ мекунем. дӯстони азиз, хабар ҳозир 100% имзо шудагӣ нестай, просто ҳамихе гапу чапш рафтаистай ки бояд имзо шавад. дар бораи патент гап мезанем каме. хоб, патента яъне шумо мерен сдават мекунен. баъди патента получат кардан шумо дар муддати 2 моҳ бояд патента бурда дар ягон ҷо ба қайд гузорен, мисли регистратсия вуре. чихеле ки регистратсияра мекунен, дар хонаи ягонта дар учет мемонен, бигем патентам ҳамихе бурда мондан дар корай. фарқ надора шумо дар ҷо кор мекунен. масалиҷа саволҳо ба миён меояд ки нафароне ҳастанд частни ҳастанд, яъне дар дачаҳо кор мекунанд ё ки халтурши кор мекунанд. основной бисёри ҳамин вопрос ҳаминҷо дошидестай, ино чӣ кор кунанд? аммо куҷоида ки кор мекунад бигем хозяинаш ё ки шиносаш ҳамин тари чизша мегира мебара, патента дар учёти хонаш мемона, яъне менависа имзо мекунад ки тамом ҳаминҷода кор кардистай гуфта тамом, инам қарола бозӣ мекунад. аммо мутаассифона и урусо калазардо и кора намекунанд ва шумо бояд ки ягон нафара ёбен ки лева ба пул кортона буд кунен. мақсад ҳамин чиз як чизи гуфтию гапо ки проблема шидестай. ва این چیزا برادرها دوستان عزیز، озир ма дар як кас муроҷиат кардам, гуфтам ки патента дар учёт мондан дар корай. баъд аз соли нав ҳамита қонун мебуромадай. чӣ мега? 4000 рублей мега, моҳонаш да месупурӣ, дар як моҳ 4000 рублей. яъне ма гуфтам 6 моҳа мемонам, мега моҳш да 4000 рублей мети, ма дар учёту мемонам. хуб, азбаски ки ту шиноси мега, ма ту дар 3000 рублей мемонам. прикин шумо агар патента як сол бигем бестен, 3000 да аллакай 36000 дига бояд ки супурен. 4000 да аллакай 48000 мешавад. это не шутка, дамы и господа. барамо дӯстони азиз, патент рӯз то рӯз қимат шидестай, невигидна шидестай. ма умедворам ки ами правительствои Россия ягон чорае мебина, патента дафт мекуна, ма намедонам ягон кор куна. хоб, касе ки чихеле ки фаҳмид касе чӣ проблемае ки дора, дар комментария бинависонен, мебинем ки чихе проблема дора. боқӣ дар амони аллоҳ бимонен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ягон хабари нав кишид, ҳатман шумода мерасонам.